ба нимаи майдони Истиқлол омаданд ва то инҷо имкони мубориза бурдан барои задани зарбаро ҳам доранд ҷониби дарвозаи Истиқлол. Сафар, Манучер Сафаров, зарбаи ӯ аз масофаи дур ва дарвозабон. Надодан футболбозони дастаи парвоз дар ҳолати аввал, вале ҳамлаи хавфнок акнун баъд аз паси Табрез оғоз гардид. Ҷалилов, паси ӯ, зарба ва дарвозабон. Табрез Исломов. бархурдҳои рӯи ростӣ аз ду тараф. Дастаи парвоз ҳоло ба Иззатшоев мехоҳад фаҳмонад ки ӯ ҳамчун як футболбози касбӣ чӣ тавр бояд амал намояд. бубинед чӣ гуна рақобат буд. Аввал ӯ бар зидди Табрез андак хавфнок бозӣ кард ва ин амалкарди худи Табрез низ пеш аз ин зарба. биёед мо ҳам таваҷҷӯҳ мекунем ба саҳнаи такрор. инҷо аввал Табрез зарба зад ва баъдан Иззатшоев. Табрез Исломов низ фикр мекунам корти зард инҷо бекор карда шуд. корти зард ва корти сурх. ҳуҷуми дастаи Истиқлол, паси Алишер Ҷалилов бисёр хуб буд. дарвозабон ба пеш омад ва қоидаи бозиро вайрон кард. Ҳабибуллоев. аҷаб ҳаракате буд аз тарафи дарвозабон. барқарор шудаву бозиро идома дода истодааст. зарба дар иҷрои Амирбек Ҷурабоев ва ту ба дарвоза ворид нагардид. Алишер Ҷалилов. паси ӯ ба канор. Манучер Сафаров. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ва дарвозабон. аввалин шуда ба тӯб расид ин дафъа ва тӯб дар дохили дарвоза. Масрур Ғафоров дар дақиқаи футболбозони Истиқлол баъдан ба ҳаятҳои дастаҳо пурра таваҷҷӯҳ хоҳем кард. зарба бо сар. иҷрои зарба ва ҳоло акнун ин фурсат пайдо мешавад. ҳуҷуми навбатии Истиқлол. дарвозабон ба пеш омад ва ҳамлаи навбатии дастаи Истиқлол. Сафаров. ирсоли ӯ ва тӯб аз назди ду кас гузашт. Мирзувалиев. Бекҷон Ҷурабоев. ҳоло ҳуҷуми навбатии Истиқлолро мебинем чӣ мешавад. тӯб аз майдон зада берун карда шуд. рақобат барои ин даста душвор паси сар шуда истодааст. дар ҳоле ки рақиб як нафар камтар аст дар майдон ва дигар наметавон гуфт ки бозӣ душвор аст. Манучер Сафаров пас задани гол даст ёфт ва зарбаи бисёр олӣ голро мебинем дӯстони арҷманд. чӣ гуна Манучер Сафаров як нафарро бозам ҳуҷум ва ту ба дарвоза ворид мешавад. бале ва бо як ҳаракат Шарипов тӯбро аз ӯ гузаронида тавонист. паси ӯ ба Алишер Ҷалилов. Муҳаммадҷон Раимов аз канор ҳамларо идома медиҳад. зарба дар иҷрои Муҳаммадҷон Раимов шудааст, вале ғалабаҳояш ҳам чандон зиёд набуданд. партоби бисёр олӣ дар иҷрои Тоиров ва муборизаи Шарипов барои расидан ба зарба ҷониби дарвозаи Истиқлол ва тӯб аз дарвоза болои Парвоз аст. дуюмин зарбаи кунҷии Парвоз ва ирсоли навбатӣ дар иҷрои ӯ ва Алишер Ҷалилов. зарба дар иҷрои ӯ аз масофаи дур. бозӣ омадааст ба ҷои Евгений Бидинка. ҳоло ҳамлаи дастаи Истиқлол. зарба ва Хусрав Тоиров. Раҳимов. зарба дар иҷрои ӯ. дарвозабон бо мушкилӣ, вале ба ҳар ҳол тӯбро баргардонд. бо ҳамин садо шакидовари марказ баланд гардид ва бозӣ байни дастаҳои